акай бардинҷони мо ба овози зинда суруд мехона. илтимос аз шумо хоҳиш мекунем имконат боша ҳамин видеоро то охира тамошо кунед. ҳамин бародарое ки тамошо мекунед лайк абуҷи кунед. намедонам ки меои ту бар ёдам, намедонам ки месозӣ ту бунёдам. имрӯз мо дар шаҳри Кӯлоб дар сини Сиёву Обшорон мегӯяд дар онҷо қарор дорем. дар охир медиҳӣ ҳарчанд ба бодам, ту ай шохи гули райҳони ман хуш бош. мо аз шумо бениҳоят миннатдор ҳастем. зинда боша додарамон Абдулмаҷидҷон. зинда бош. фаромӯши тариқи ишбозӣ нест, фаромӯши баҳои ҷонгудозӣ нест. ва аз додарамон Абдулмаҷидҷон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дастгирӣ кунанд аз мо ҳамин нобиноҳо хоҳиш мекунем ки ҳамин ранги ҳамин солимҳо ҳамин дар тӯи маъракаҳо хизмат кунем то мухлисҳои хешро пайдо кунем. чел ки Абдулқосими Лоҳутӣ гуфтааст ки ҳар сабзи худат бипурс агар ту мардӣ имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ. салому алайкум бародаро, апо, хуҳаро, мухлисо, подписчикои канали Маҷид Кӯлобӣ. бародарҷоно хуш омадем ба канали Маҷид Кӯлобӣ. бародарҷоно имрӯз мо дар шаҳри Кӯлоб дар сини Сиёву Обшорон мегӯяд дар онҷо қарор дорем. акай бардинҷони мо ба овози зинда суруд мехона. илтимос аз шумо хоҳиш мекунем имконат боша ҳамин видеоро то охира тамошо кунед. ҳамин бародарое ки тамошо мекунед лайк абуҷи кунед ё як комменти хуб бинависонед. агар суруд маъқул шава барои шумо бо кӯшиш мекунем акай бардинҷона меом бо наворои нав ба нав пешкаш шумо мегардонам. аз шумо хоҳиш мекунем бародарҷон то охира видеоро тамошо кунед. акай бардинҷон ҳамин суруда ба овози зинда барои бародарое ки имрӯз хита тамошо мекунанд. рафтем ба ҳар ҷое ки боши ҷони ман хуш бош, ба боғу пургули армони ман хуш бош. ту ай шохи гули райҳони ман хуш бош, ту ай шохи гули райҳони ман хуш бош. зинда боша. ба ҳар ҷое ки боши ҷони ман хуш бош, ба боғи пургули армони ман хуш бош. ту ай шохи гули райҳони ман хуш бош, ту ай шохи гули райҳони ман хуш бош. фаромӯши тариқи ишбозӣ нест, фаромӯши баҳои ҷонгудозӣ нест. баҳои ишқбозон кори бозӣ нест. ту ай шохи гули райҳони ман хуш бош. фаромӯши тариқи ишбозӣ нест, фаромӯши баҳои ҷонгудозӣ нест. давои ишқбозон кори бозӣ нест. ту ай шохи гули райҳони ман хуш бош. намедонам ки меои ту бар ёдам, намедонам ки месозӣ ту бунёдам. дар охир медиҳӣ ҳарчанд ба бодам, ту ай шохи гули райҳони ман хуш бош. намедонам ки меои ту бар ёдам, намедонам ки месозӣ ту бунёдам. дар охир медиҳӣ ҳарчанд бар бодам, ту ай шохи гули райҳони ман хуш бош. ба ҳар ҷое ки боши ҷони ман хуш бош, ба боғи пургули армони ман хуш бош. ту ай шохи гули райҳони ман хуш бош, ту ай шохи гули райҳони ман
ریحانی من خوش باش. زنده باشه تشکر اکا، زیاد. زنده باشه، و زنده این باشه، دستگیری زیادتون زنده ما باشه از اکا. شما به نهایت می‌ندار هستیم. زنده باشه، دادرمون عبدالمجید جان. زنده باشه. اما در آینده نقشه دیگه دارم که برای مخلصای همین استودیوی صنعت میخوام که استودیوی نو به نو ایجاد کنیم و از دادرمون عبدالمجیدان احترامانه خواهش میکنیم که دستگیری کنن از برادرایی که اینجا در اولو ما رو تماشا میکنن و میبینن. احترامانه خواهش میکنیم ما رو دستگیری کنن تا ما همین استودیوی نو به نو ایجاد کنیم. یک اسباب‌های برقی به من گیرد، به من بگیرن، همین مقصد که نوازنده پیدا کنیم که در همین توی‌ها یک رزق روزی پیدا کنیم. چیزی که ابوالقاسم لاهوتی گفته است که هر سبزی خودت بپرس اگر تو مردی امروز چه خدمتی به مردم کردی. ما همین نوبینه‌ها خواهش میکنیم که همین رنگ همین سالیم‌ها همین در توی ملکه ها خدمت کنیم تو مخلص‌های خویش رو پیدا کنیم. زنده باشه اکا جان، زنده در باشه. سال 2026 با مردم تاجیکستان سالی پرفیض و پربرکت بگذار که همیشه خانه تمام تاجیکستانیان پرفیض و پربرکت باشد. بگذار سالی اسب سالی پرفیض و پربرکت به خاندان تاجیکستانیان بیارد. زنده باشه، تشکر زیاد. زنده باشه، و دقتتون. زنده باشه اکا.